мутаассифона баъзе аз шаҳрвандон ҷои оне ки бо ақли солим ва нерӯи тавоно кору зиндагӣ намоянд, баръакс ҷиноятро пешаи худ қарор дода даст ба кирдорҳои номатлуб мезананд. Кормандони шуъбаи даҳуми раёсати кофтукови ҷиноятии Вазорати корҳои дохилӣ Шаҳрвандон Ғоибназаров Ҷаҳонгир соли таваллудаш 1991 ва Апаш Ғоибназарова Наргиз соли таваллудаш 1981 иқоматкунандагони кӯчаи Афзалии шаҳри Душанберо барои содир кардани ҷинояти қаллобӣ боздошт намуданд. Дастгиршудагон бо маслиҳати пешагӣ дар шабакаи интернетии Сомонтиҷӣ бо эълонҳои бардуруғ ки гӯё автомобил, скутер ва дучарха мефурӯхта бошанд, ба боварии 2 нафар сокинони шаҳри Душанбе ва ноҳияи Рӯдакӣ даромада ба воситаи ҳамёни электронӣ аз яке 1600 сомонӣ ва аз дигари 1700 сомонӣ маблағ ба даст оварданд. Пас аз гирифтани маблағ телефонҳои мобилии худро хомӯш кардаву дигар ба зангҳои ҷабридагон ҷавоб надоданд. Дар рафти тафтиш маълум гардид ки бо ин кирдори мардумфиребонаи худ 10 нафари дигареро сарсону саргардон кардаанд ки зарари расонидани гумонбаршудагон ба ҷабрдидаҳо беш аз 20 000 сомониро ташкил медиҳад. Ба воситаи интернет ва сайти Сомонтиҷӣ 5 нафарро фиреб кардам, яъне 60% пулро пешакӣ гирифтам ба маблағи 1700 сум, 3000 сум, 2000 сомон. ин кирдори аввонфиребонаи дастгиршудагон дар раёсати тафтишотии Вазорати корҳои дохилӣ мавриди баррасӣ қарор дорад.